артиши миллии ҷумҳурии Тоҷикистон 23 феврали соли 1993 бо қарори шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар заминаи фронти халқӣ ва гурӯҳҳои мусаллаҳе ки ҳукумати конститутсиониро тарафдорӣ мекарданд таъсис ёфтааст ва аз ҳамон сол сар карда ҳар сол рӯзи 23 феврал ҳамчун рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳ таҷлил карда мешавад. ба ин муносибат дар толори варзишии муассисаи давлатии Мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои якҳарба мусобиқа барои дарёфти ҷоми вазири мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон аз намудҳои гӯштини ҷудо байни сарбозони қисмҳои ҳарбии сохторҳои қудратии мамлакат баргузор гардид. خیلی که با همه ما شما معلوم است از پیش جشن 32 سالگی تأسیابی قوای مسلح جمهوری تاجیکستان مناقشه گرفته شده است. در تمام جمهوری وابسته به جشن در این سمت چارابین‌های گوناگون فرهنگی گذاشته ایستاده است. از آن جمله مسابقه‌های ورزشی که از طرف کلوب مرکزی ورزشی ارتش تشکیل و گذرانده شده ایستاده است. وابسته به جشن 32 سالگی تأسیابی قوای مسلح جمهوری تاجیکستان ما علاقه 4 مسابقه تشکیل کردیم. 3 مسابقه شا گذراندیم. 4مش دوام دارد. امروز معین میشن غالبای دستاو. مسابقه که بخشیده به جشن 32 سالگی تأسیابی قوای مسلح جمهوری تاجیکستان 2 مسابقه بین خدمتچیان ساختارهای قدرتی از نمود تنیسی روی میز، گوشتین زودو، جام وزیر مدافع تنیسی روی میز تشکیل و گذرانده شد. گوشتین زودو خیلی قید که دوام دارد، فینال های بازی ها موندگی‌اند. дар ин мусобиқаи варзишӣ тамоми сарбозоне ки гӯштини ҷудоро ҳамчун намуди варзишии дӯстдоштаи худ интихоб кардаанд ширкат варзиданд. чун анъана мусобиқа аз рӯи 7 вазн 60, 66, 73, 81, 90, 100 ва ҷамъи 100 килограмм баргузор шуд ва сарбозон дар вазнҳои худ ҳунарнамоии хуб нишон доданд. бояд қайд кард ки зиёда аз 200 нафар сарбозони ҷудокор дар ин мусобиқа ширкат варзиданд. از 200 چند نفر ورزشگر اشتراک کرده است در این مسابقه. بسیارتر در دور نهایی ورزشگران وزارت مدافعه و وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در واقعه نهایی برآمدند و ما با ورزشگران برای کامیابی می‌خواهیم بگذار همون ورزشگران لایق یعنی دست بالا گردند. از نمود گوشتین زودو به همگان معلوم است که از وزن 60 کیلو 60, 66, 73, 81, 90, 100 و جمعی 100 اشتراک نموده ایستادند. رقابت‌ها در کدام وزن بیشتر بودند؟ یعنی شماره اشتراکچیان در کدام وزن نسبتاً زیادتر بود؟ چون که خودتان هم دیدید در این مسابقه پهلوانان مشهور کشور باقیف علی، باقیف ابوبکر و شادمان رضایف و منصور رحمانов و دیگران در وزن‌های خود به آخرین نهایی برآمدند و در وزن یعنی 90 کیلو به همگان معلوم است که شادمان رضایف یکی از بهترین ورزشگران جمهوری تاجیکستان است و باز آخرین نهایی را خودتان به چشمان خودتان می‌بینید. мусобиқа бо садо додани суруди миллӣ ифтитоҳ ёфт ва дар оғоз муовини вазири мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон Саид Асрор Абдуллозода суханронӣ намуд.
ӯ қайд кард ки бояд ҳар як афсару сарбози шуҷои кишвар ҳамчун сипари боэътимоди ватан дар иҷрои вазифаҳои хизматиашон ҳамеша ҳушёру зирак бошанд ва ҳаргиз фаромӯш накунанд ки фазои орому осудаи имрӯзаи Тоҷикистони соҳибистиқлол бар ивази ҷони садҳо нафар ҷавонмардони бонангу номуси миллат ба даст омадааст. Илова бар ин ҳамеша дар хотир дошта бошанд ки мардуми Тоҷикистон бо хизматчиёни ҳарбии қувваҳои мусаллаҳи худ ифтихор намуда дар симои ҳар яки онҳо фарзандони далеру шуҷои ватани азизамонро мебинанд ва бовар доранд ки онҳо ба савганди ҳарбии худ ҳамеша содиқу вафодор мемонанд. ҳозирини гиромӣ, мо имрӯз дар арафаи ҷашни пуршарафи таърихӣ 32-мин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем. варзиш яке аз воситаҳои беҳтарини муаррифӣ кардани давлат ва миллат мебошад. сарбозони қисми ҳарбии 06-870 ки ба нерӯҳои десантӣ шомиланд дар ин мусобиқа ҳузур доштанд ва барои ҳозирин намоиши ҷангиеро пешкаш карданд ки ҳоло якҷоя онро тамошо мекунем.
سرفرمانده عالی قوای مسلح جمهوری تاجیکستان شرف طول یک سال 11 ماه میباشد که خدمت ادای وطن رو دارم و این در سطح بلند قرار دارد. امروز در این مجمع ورزش گوشتین برگزار گردید و ما خصوصا خواستیم که این رو آمده از نزدیکی تماشا کنیم. همین را گفتنی هستم که با تمام جوان و مردان جمهوری تاجیکستان بیایند در صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان ادای خدمت کنند و دائما در حفظ و مرز و بوم وطن باشند. اول با خدمت یک امور رفتنم فکر میکردم که این خیلی دشوار است، بعدا بسیار روحیه جوانمردی را بلند میبردارد. یعنی ما در حفظ و مرز و بوم وطن پدر و مادر خود را مردانوار جسورانه محافظت میکنیم. این خیلی نیروی مردانگی را بلند میبردارد. از فرصت مناسب استفاده برده تمام حامیان وطن را به این روزی 23 فوریه قوای مسلح جمهوری تاجیکستان تبریک مینمایم. бояд қайд кард ки дар ин мусобиқа сарбозоне низ ширкат карданд ки аллакай дар мусобиқаҳои гуногуни ҷумҳуриявию осиёӣ ширкат кардаву сазовори ҷойҳои намоён шуданд. яке аз чунин сарбозон ин Али Боқиев мебошад ки дар ин мусобиқа низ бо истифода аз ҳунару маҳорати хуби гӯштингирияш то ба финал рохат гирифт. имрӯз дар толори варзиши якачинор мусобиқаҳои ба тарзи гӯштини зудо ки баргузор гардида истодааст, ман дар ин мусобиқа иштирок карда дар вазни 73 килограмм бо ҳарифони худ ду ҳарифи худ хозмоӣ карда даст боло гаштам ва ба финал роҳ ёфтам. умедворам ки дар финал бо ҳарифи худ даст боло гашта хозмоии хуб нишон медиҳам ва қаҳрамони ин мусобиқот мегардам. сарбозоне ки дар ин мусобиқа худро хуб нишон дода тавонистанд то ба финал роҳ ёфтанд ва онҳое ки таҷрибаву маҳораташон нисбат ба ҳариф камтар буд мағлуб гардиданду аз мусобиқа хориҷ шуданд. рақобатҳои финалӣ ҳам шурӯъ гардид ва аввалин финал ин дар вазни 60 килограмм баргузор шуд ва дар он Фаред Мирзошоев ва Комрон Кароматов миёни ҳам нерӯсанҷӣ карданд. дар натиҷа Мирзошоев ки вазорати мудофиаро намояндагӣ мекард пирӯз гардид ва унвони қаҳрамониро ба даст овард.
али боқиев ва раҷаб каримов намояндаҳои вазни 73 килограмманд ва набарди онҳо низ ҷолиб буд. боқиев дар ин рақобат дар муддати камтар аз 1 дақиқа рақиби худро мағлуб намуда унвони қаҳрамониро ба даст овард. бародари али боқиев абубакр боқиев вазни 81 килограммро намояндагӣ мекунад ва ӯ низ тавонист бо мағлуб кардани рақиби худ унвони қаҳрамониро ба даст орад. инчунин шодмон резоев дар вазни 90 килограмм, сомон кишваров дар вазни 100 килограмм ва мансур раҳмонов дар вазни ҷамъи 100 килограмм унвони қаҳрамониро ба даст оварданд. дар охир маросими ҷоизасупорӣ баргузор гардид ки бевосита худи муовини вазири мудофиа ва ҷудокороне ки мақомҳои ифтихориро ба даст оварданд медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳоро тақдим кард.
дар ин мусобиқа 3 нафарро мағлуб кардам ва дар вазни 60 ҷои аввал шудам. рақобатҳо чӣ гуна баргузор шуданд? Оё мушкил набуд мағлуб кардани рақибон? ҳамаи рақобатҳо мушкил аст, рақибонам сахт буданд. Хай имрӯз ҷои аввал насиби мо буда якум шудем. моро барои омодагӣ ба ин мусобиқа рухсатиҳо додам ва мо ба ин мусобиқа хеле омодаи ҷиддӣ будем ва натиҷа хуб шуд. дар ин мусобиқа дар вазни 81 килограмм бо се рақиби худ ба майдон баромадам ва дар се давр хушбахтона ғолиб омадам. рақобатҳо на он қадар душвор буданд. сарбози қаторӣ ҳастам, сарбози қаторӣ 01215 клуби марказии варзиши артиши вазорати мудофиа ҳастам. ба ҳамаи сарбозон ва афсарон хушбахтиҳо ва ба назди хонавода ва назди падару модар соғ саломат баргарданд. дар оянда нақшаҳо чӣ гуна аст? дар кадом мусобиқаҳо рафта ширкат кардан мехоҳед? дар оянда нақшаҳо хеле зиёд аст. мехоҳем ки дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ иштирок карда сазовори ҷои аввал гардем ва рохатро ба мусобиқаҳои байналмилалӣ ба даст биёрем ва парчами давлатии азизамонро баланд бардорем. дар мусобиқа ба гӯштини ҷудо ки барои рӯзи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид, сазовори ҷои аввал гаштам. ман дар ин ҷо бо се рақиби худ аз боло гаштам. рақибони худро бо усулҳои ҳалол мағлуб кардам. сазовори ҷои аввал гаштам ва дар оянда низ мехоҳам ки машқу тамрини худро зиёд намуда баромади хуб карда ҳамавақт сазовори ҷои аввал гардам. на ин ки дар дохили кишвар, ман мехоҳам берун аз кишвар ҳам парчамбардори миллат бошам. аз рӯи маҷмӯи медалҳои ба дастоварда дастаи вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон мақоми аввал, дастаи қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилӣ ҷои дуюм ва дастаи сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ мақоми сеюмро ба даст оварданд. мусобиқа бо таънини суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон расман ба интиҳо расид.